ҳоло дар пахтазори ҷануби қирғизистон кор бо ҷӯшу хуруш идома дорад. Ин гармтарин минтақаи кишвар аст. Дар ноҳияи Нукейн дар фасли баҳор ҳалакаи ҳарорати ҳаво аз 35 дараҷа зиёд мешавад. ҳоло пахтакорон ба тоза кардани алафҳои бегона машғуланд. бо сабаби нарасидани нирӯи корӣ мо бо мошин ба маҳаллаҳо рафта коргар меҷӯем. рақамҳои телефонашонро гирифта ба сокинони маҳалла занг зада якҷоя ба саҳро меравем. Танзила Абдулҳақ ва соли дуввум аст ки дар заминаш пахта мекорад. Вай маҷбур шуд хешу табор ва ҳамсояҳоро ба ёрӣ даъват кунад. Дар ин қиттаҳо асосан занон кор мекунанд. Бештари кишоварзон барои кор дар заминашон занонро аз Узбекистон киро мекарданд. ҳамаи мо аз як маҳаллаем. келинҳо, духтарон, хоҳарҳо ҳама барои ёрӣ додан омаданд. агар дар як оила 2-3 нафар калонсол бошанду келинҳо ба кори рӯзғор ва фарзандон андармон бошанд, ба ёрии онҳо хешу табор ва ҳамсояҳо меоянд. ман ҳам дар баробари онҳо кор мекунам. барои он ки заминро сари вақт аз алафҳои бегона тоза кунем, ҳама ба саҳро баромадем. қаблан коргаронро аз Узбекистон даъват мекарданд. ҳоло меоянд ё не намедонам. наздиктарин гузаргоҳи марзӣ то Узбекистон ҳамагӣ 5 ва ё 6 километр аст. ҳангоми пандемия байни кишварҳо сарҳад баста буд, аммо вақте маҳдудият бардошта шуд, коргарони мавсимӣ аз Узбекистон дигар барои кор ба Қирғизистон барнагаштанд. бо оғози пандемияи COVID-19 кишоварзон бо сабаби арзон шудани нархи пахта аз кишти он даст кашиданд, аммо соли гузашта вазъият тағйир ёфт. охирқи 3 жылдық 5 жыл дар давоми 3 ё 5 соли охир майдони пахта 2000 гектар кам карда шуд. ҳолон ки пештар ин рақам ба 7 ё 8000 гектар мерасид. соли гузашта арзиши 1 кило пахта бори аввал аз 100 сум гузашт ва деҳқонон ҳоло ба кишти он ҳавасманданду пахтазорҳо низ бештар мешаванд. акнун деҳқонон бим доранд ки тирамоҳ ҳангоми пахтачинӣ аз нирӯи корӣ камбуд хоҳанд дошт. теъдоди андаки муҳоҷирони узбек ки барои кор ба Қирғизистон меоянд дар сохтумонҳо машғулият. дар байни сокинони маҳаллаи мо ягон коргар нест. масалан ҳоло ба мо гурӯҳи корӣ лозим аст, аммо одам намеёбем. узбекҳое ки бо мо кор мекунанд хешовандони худамон ҳастанд. мо онҳоро даъват кардем. маош мегиранду боз бармегарданд. раиси деҳаи Қизилту Замирбек Асибоев мегӯяд, аз он ки узбекҳо ба Қирғизистон барои кор меоянд, ҳар ду тараф фоида мебинад. сокинони маҳаллӣ бо нархи арзон коргар пайдо мекунанд ва хориҷиҳо бошад пул ба даст меоранд. бул жерде деле азыр Россияныкы дей албайм. албатта инҷо мисли Русия нест, аммо агар хуб кор кунӣ 20 ё 30 ҳазор сум гирифтан мумкин аст ва агар устои хуб бошад ҳатто метавонад то 50 000 сум маош гирад. ин қулай аст, зеро мо ҳамсоя ҳастем ва барои коргарон сафар ба Русия зарур намешавад. дар ҳамин ҳол омори дақиқ дар бораи теъдоди муҳоҷирони кории узбек дар Қирғизистон вуҷуд надорад. бахши қобили мулоҳизаи онҳо ба таври ғайриқонунӣ кор мекунанд. корфармо ва коргар байни ҳам шифои шартнома мебанданд. ба иттилои раёсати муҳоҷират аз аввали сол танҳо 55 шаҳрванди Узбекистон расман иҷозати кор дар Қирғизистонро гирифтанд.